салом дӯстони азиз, дарсҳои омӯзишиамонро идома медиҳем ва қадамҳои далелсанҷиро меомӯзем. бар замиён шумо соҳиби туҳфа мешавед. дар дарси гузашта чун ҳамешагӣ ду нафар корбари фаъоли мо соҳиби туҳфа шуданд ки номашонро дар интиҳои видео барои шумо мегӯем. имрӯз бошад вобаста ба метадани расм ҳарф мезанем. маълумоти дилхоҳ расмро пайдо мекунем. дар бораи чӣ будани метадани барои шумо намегӯям. онро метавонед аз интернет бихонед. беҳтараш ки дар бораи назария камтар ҳарф занему амалан кор кунем. рафтем. барои он ки дар бораи ягон расм ҳамаи маълумотҳоро ба монанди таърихи сохта шуданаш ё аксбардорӣ шуданаш, бо кадом таҷҳизот аксбардорӣ шуданаш, андоза ва формати акс ва ғайраҳо маълумот пайдо кунем, ба мо абзори Jeffries Image кӯмак мекунад. аслан зиёд абзорҳое ҳастанд ки ба воситаи он метавон дар бораи акс маълумот пайдо намуд, ба монанди Photoforensis, Ink Online ва ғайраҳо. аммо ба назари мо аз ҳама беҳтараш Jeffries Image аст. ҳар кадом абзор хусусияти худро дорад ва каме аз ҳамдигар фарқ мекунад. дар абзори Jeffries Image на танҳо бо расм кор кардан мумкин аст, ҳатто бо Word, Excel, PDF ва архив низ кор намудан мумкин аст. аммо имрӯз бо маълумотҳои расм кор мекунем. ба саҳифаи Jeffries Image ворид мешавем. инҷо ду роҳи дар бораи акс маълумот пайдо намудан вуҷуд дорад. URL яъне пайванди расмро аз интернет мегузоред ва дуюм бо пахш намудани тугмаи вибрити файл аз худи компютератон боргирӣ мекунед. биёед мо ҳоло аз интернет ягон аксро мегирем. масалан яке аз актёрҳои муваффақ Джейсон Стэтхэм. аксро интихоб мекунем ва тугмаи рости мушакро пахш намуда копировать URL картинкаро пахш мекунем. дар саҳифаи Jeffries Image мегузорем. тугмаи яъни роботро пахш намуда просмотр данных изображенияро пахш мекунем. хуб мебинем ки дар бораи акс чӣ маълумотҳоро барои мо пешниҳод месозад. маълумоти асосӣ дар бораи расм. Джейсон Стэтхэм, подпис. инҷо маълумот дар бораи акс аст ки Джейсон ҳангоми сабти филми «Смертельная гонка» дар Олмон расм гирифтааст. подстроке Маркус Шрайбер. кредит дополнительная пресса. ҳуқуқи муаллифӣ нишон дода шудааст ки метавонад барои мо он қадар лозим набошад. ана маълумоти зарурӣ. санаи аксбардорӣ шудани ин расм 11 сентябри 2008 сол. ҷойи аксбардорӣ шуда Берлин, Олмон. инҷо андозаи акс нишон дода шудааст. дар ҳамин ҷое ки местоположение нависта шудааст, баъзан тугмаи харита мебарояд ки бо пахш намудани он шумо ба Google карта ворид мешавед ва метавонед бубинед ки акс дар куҷо гирифта шудааст. ин нуқта вақте фаъол мешавад ки дар телефоне ки бо он акс бардорӣ карда мешавад, тугмаҳои геотеги, местоположение ё худ локатсия фаъол бошад. инҷо маълумотҳои иловагӣ вобаста ба расм вуҷуд дорад ки баъзеаш такрор шудааст ва бархеаш метавонад барои шумо муҳим набошад. аммо чӣ гуне ки гуфтем, шумо метавонед нуқтаҳои муҳимро вобаста ба акс барои худатон пайдо намоед. он хоҳ акси худатон бошад, хоҳ акс аз интернет. аммо агар метаданиҳои акс тоза карда шуда бошад, маълумот дар бораи он камтар мебарояд. дар баъзе аксҳо ҳатто таҷҳизоте ки бо он акс бардорӣ шудааст, модели он таҷҳизот нишон дода мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуне ки шумо шоҳид будед, дар бораи дилхоҳ расм маълумот пайдо намудан хеле сода аст. акнун биёед дар бораи ғолибони дарси гузашта ва озмуни навбатӣ ҳарф занем. ба мо аввалин шуда вазифаро Муллоҷонов Иброҳим, дуввум Муборакшоҳ Муродов, баъдан Нишонбой Мадрумаров, Парвина Исаева фиристодаанд. ҳамаи вазифаҳоро дида баромадам. ҳамааш хуб аст ва бо сифат иҷро шудааст. ба ҳамаи иштирокчиёни озмун сипос мегӯям, аммо мувофиқи ваъда нафароне ки пеш мефиристанд, тӯҳфаҳоро соҳиб мешаванд. аз ин лиҳоз ҷойи аввалро Муллоҷонов Иброҳим ва ҷойи дуюмро Муборакшоҳ Муродов соҳиб мешавад. дӯстони азиз, шумо низ соҳиби тӯҳфа шуда метавонед. вазифа барои шумо чунин аст: якум, дилхоҳ расми актёр ё худ ҳунармандро аз интернет пайдо намуда онро месанҷед ва дуввум, ягон расме ки худатон аксбардорӣ намуда бошед, онро месанҷед. он акс метавонад хона бошад, манзара бошад, хулас чизе ки набошад, танҳо худатон аксбардорӣ намуда бошед. онҳоро месанҷед ва қадамҳоятонро ба суроғи электронии salimjon.saidov.93@mail.ru бо ҳарфҳои лотинӣ навишта мефиристед. моҳлати қабули скриншотҳо ё аксҳои шумо як ҳафта аст. дӯстони азиз, зуд ин корро мекунед ва соҳиби тӯҳфа мешавед. барои ҷойи аввал смарт браслет, барои ҷойи дуввум кушмонаки бесимро барои шумо пешниҳод мекунем. муваффақ бошед то дарсҳои омӯзишии дигар. хайр азизон.